салом тамошобинони гиромӣ, имрӯз ман сафар ба Беларусия дорам. Ҳозир соат 4:45. То аэропорти Домодедово 1 соат ба рафта мерасам. Хулоса мошинро дар парковкаи махсус мемонам то бегаҳа меистад. 250 сум ба фикрам мегирад. Тамошобинони гиромӣ, аэропорти Домодедово омадам. Аз парковка то Домодедово маршрутка бепул меорад. Бо вақте ки аз сафар баргардед, то ҷои мошина бепул бурда мерасонад. Ҳозир медаром расписания рейсҳое мебинам ва сафар ба Беларусия мекунам. Тамошобинони гиромӣ, проверка гузаштем. ҳамхе ҳиссиёте ки хона рафтаистам, ватан. Ба аэропорти Минск омадем. Ҳаво гарм, 23 дараҷа. Аэропорти Минск ба фикрам базебтара назар ба аэропорти Домодедово. Бо сёмка мекунам, нишон медиҳам. Барои чӣ ман сафар ба Беларусия кардам? Бо мақсади иваз кардани мигратсионная карта. Зеро документҳо ба охир расидагӣ буд. Барои мигратсионка бояд границаро пересекат кард. Барои ҳамин ман ба ҷои Қазоқистон, Беларусия омадам, чунки ҳам арзон, ҳам комфортна фирӯзҳо. Барои ҳамин бародарони гиромӣ, касоне ки гузаштани границаро доранд, ҳатман фикр кунед, беҳтараш ки ба Беларусия сафар кунед назар ба Қазоқистон. Билет ба самолет туда-обратно ҳамагӣ 7000 галти. Барои ҳамин
фикр кунед, хухтараш ба Беларусия сафар кардан нафсар аст ё ин ки ба Қазоқистон. Рости гап намедонам чанд сум мешавад то Қазоқистон рафта омадан. Бачаҳо ҳар хел гап мезананд, мегӯянд то 10,000 расход мекунед. барои ҳамин тамошобинони гиромӣ худатон фикр кунед. ба ман нақлиёти самолёт бисёр маъқул аст. барои ҳамин ман шахсан интихоб кардам ки ба Беларусия сафар мекунам ва мигратсионҳои худро иваз мекунам. бародаромани аэропорти Минск, назди аэропорти Минск фонтан. Дамадидова эхе фонтана намедонед. тамошобинони гиромӣ, бинед чӣ хел пеши аэропорта гулзор кардагӣ. Табиати бисёр зебо дорад. Ранги ватан. фикр мекунед дар ватани гулзорошкати. ду тарафи дорожка гул коридагӣ, арчаю дарахту. ҳама ҷо гул, арча, ҳавои тоза, фонтан. мегӯяд ки дар Тоҷикистоне. ин як-ду намуд ба фикрам самолётҳое ки аз кор баромадагӣ барои намоиш гузошта шудааст. островчако бисёра кам-кам, локин хушрӯкадагӣ. ана бо як намуд гули дига ҷудо ҳам ба зеб кардагӣ. он тарафошам ҳама ҷо сабза, ҷудо ҳам ба зеб. ту бия ҷанон. қанд зананд белорусо. табиата ҳурмат мекардем. тамошобинони гиромӣ, аз камтар пул иваз мекунем, пули белорусски мегирем, камтар ба духтарчаам игрушка мехоҳам гирам ва ба ҳамсари меҳрубонам мегӯям шоколадҳои белорусски мехоҳам мебинем, де аз камтар пулро иваз кунам ва харида нишон медиҳам. тамошобинони гиромӣ, пули русиро иваз кардам. 1000 суми русӣ тахмин 30 рубли белорусски шуд. ҳай мебинем 30 рубли белорусски ба чӣ харида мешавад. тамошобинони гиромӣ, барои ҳамсарам конфети рӯшан гирифтам. 6 сум ё 7 суми белорусски меистад.
ба духтарчаам як бозча гирифтам, крокодилча 11 соми белорусский место. Хулоса нарху наво дар Беларусия қимат. Тамошобинони гироми, ман фикр кардам ки Беларусия нарху наво ош камтар пасттар аст назар ба Россия. Аммо 1000 соми русиро иваз кардам, чӣ хеле ки дар боло гуфтам, почти қариб 30 рубли белорусский шуд. 30 рубли белорусский ба ман як набор конфет гирифтаму як игрушкача гирифтам. Ҳамин кати 20 рубл шуд. Почти 20 рубл шуд. Намедонам, на самом деле қимати аст. Назди аэропорт мегарди, фикр мекунӣ ки дар Тоҷикистоне табиати бисёр зебо, фасон кадай, ҳақиқатан ҳамаша зуд кадай. Чаро Домодедово интаб намекунанд, ман намефаҳмам. Гап нест айди, ҳақиқатан. Ина бинед, ин сабзае бинед, бародаро, тамошобинони гиромӣ, ҳамаш зуд ай. Гулу гулзор, парча, фонтан, ҳамаша 100% кадай. Молодец. Тамошобинони гиромӣ, омадем ба аэропорти Домодедово. Ҳозир мерам, мошина мегирам аз парковка ва ба хона меравам. Мана тамошобинон, мошини мондагим, ҳозир мегирам, мерамш. Тамошобинони гиромӣ, бо ҳамин сафари ман ба Беларусия ба охир расид. Хайр, то дидори ояндая. Сеҳат саломат бошед, хушнуд бошед ва дар амони худо бошед. Хайр.